کارمندان شعبه مبارزه بر ضد جنایت‌های متشکل وزارت کارهای داخلی در ولایت سوخت یک نفر زن ساکن 34 ساله ناحیه جبار رسولوف ولایت سوخت را برای انتقال سنگ‌های قیمت‌بها بازداشت کردند. گزارش نوبتی در این باره. дар қаламрави ҷумҳурии тоҷикистон барои доду гирифти сангҳои қиматбаҳои табиӣ меъёрҳои бо қонун мустаҳкамшудаe мавҷуд аст ки риоя накардани он ҷиноят мебошад. бо гирифтани ахбороти оперативӣ кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд ҳолати ғайриқонунӣ ба фурӯш баровардани ёқути сурхро ки ба гурӯҳи сангҳои қиматбаҳо дохил шуда мутобиқи қонуни ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон доду гирифти он аҳди ғайриқонунӣ эътироф шудааст ошкор намуданд. ҷинояти мазкур дар ҳудуди маркази маъмурии вилояти суғд шаҳри хуҷанд ба қайд гирифта шудааст. дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ милитсия муайян намуд ки шаҳрванд азимова маърифат асроровна соли таваллудаш 1985 истиқоматкунандаи ноҳияи ҷабор расулов 24 адад сангҳои табиии гуногунранги зарчатоб, сабзранг ва сурхро барои истифода бурдан дар маснуоти заргарӣ ба фурӯш баровардааст. тибқи хулосаи нозироти давлатӣ иёргарӣ 10 адад сангҳои сурхи аз гумонбаршуда маърифат азимова мусодира шуда бо вазни умумии 18,47 грамм санги табиии ёқути сурх буда ба гурӯҳи сангҳои қиматбаҳо дохил мешаванд. 10 адад ёқути сурхи мавриди муомилоти ғайриқонунӣ қарор гирифта боис шуд ки нисбати маърифат азимова дар асоси талаботи моддаи 284 кодекси ҷиноятӣ бастани аҳди ғайриқонунӣ бо металлҳои қиматбаҳо парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шавад.